روز حتی اول سپورت کردیم و رازدار کردیم دیگه ارزان کردیم ماشین ارزان کردیم گرفتیم ما هم довольны آدمی که خریدن заказ کم довольны چیه اینمی؟ Ты попсазок, брат. салом алейкум ба кастоне ки ҳам видеоро тамошо дора марҳамат кунед ба канали Dubai Life подписаться кунед комментировать кунед лайка пашақ кунед яъне ки ҷараша бурорем дар ин видео гап мезанем дар бораи нархҳои мошин дар Дубай, нархҳои растамошкаи мошин ва дигару дигар. Дар Дубай ҳам ранги ҳам душанбаи химонда мошин бозор рафта вибират мекунӣ, савдо мекунӣ. Лекин дар Дубай одамон бисёртар аз сайт даромада мошин мехаранд, ранги ҳамин сайти Сомонтеҷаи химон. Номи ҳамин сайте ки дар Дубай барои мошинхарӣ истифода мебаранд, номаш Dubizlay. Ин ҳамин сайт медурен, ранги ҳамин Сомонтеҷа чизе форатон ҳастай, техника мошин, ами любой намуд чиз да, ҳамаи шаҳр далаша дошта. Дар ами Дубай мошин чанд қай кӯҳнае ки набоша, ами спидометраш чанд қай ки баланд набоша, мошинош состоянияш зурай. Барои чӣ? Барои он ки раҳои Дубай ранги раҳои Тоҷикистони хумон нестай. Барои ҳамин раҳои Тоҷикои хумон танкарам ҷазир мекунанд. Аз ҳамин сабаб Тоҷикои хумон Дубай омада мошин мехаранд, Тоҷикистон бурда як митинг када мефурӯшанд. Акина как раз заказ мон омадак. Ай душанбе занг задан ки рафта инами продура я проверка кунем. Ози проверкаш мекунем. Состоянияш ништяк боша, савдош мекунем, я чимчи арзонош мекунем, рӯй мекунем. Омада бинем мошин бозор. Ҳам продуи гуфтагиро ози нарх мекунем. Состоянияш ҳам мебинем. Агар соз боша, агар заказ чида маъқул боша, я чимчи нарх мекунем. Мошина мегирем, рӯиш мекунем. Эмрӯзи мошин бозор дорем. Занг мо задан ки ҳам продура рафта бинем. Давида кадам омадем. Ман гуфтам запис мекунам видеоя ки видеои дар бораи мошин ки как раз занг мо задам. Омадем мошинаро диданем. Хай бо видеотон мекунам, гап мезанам. 45 000 нарх гуфтестай, 45 000 дирҳам. Заказ кида маъқул шудак. Я чунин чи арзонш мекунем. Рӯй мекунем шанбе. Мошина заводит кардем. Состоянияш вроде бы ништягай. Full option ай ҳамаш кор мекунад. Бони хали люк дора. Люкш хуй мешавад. Вообще мошинча ништяг. Need 140? Okay, come on. Need 140? Okay? Короче, мошина состоянияша санҷидем, ҳамаша дидем ништяк будай. Продучаи соли 2008. Соли 2008 6 силиндра мошин. Заказ кидам, мошин маъқул шудак. Ози гап задем қатиш. 45 000 нархи 45 000 дирҳам нархи мошин буд. Арзон кардем то 40 тарафро омадем, заказчик розӣ шуд. Озина гап мезанем, мошина оформин мекунем, иншоаллоҳ рӯиш мекунем. Неми салони ҳам мошине. Мошинча ништяк, короче. Худумда маъқул шуд.
Короче, машина рӯй кардем. Машина одаме ки харида гавайда рӯй кардем. Боз ина нав споридум машина. Сумша споридум, документаша тугрӣ кардем. Рафтаистам боз ина. Хона дамгирӣ. Так дамгирӣ. Ки рӯзи рӯз. Ҳати аввал спорид кардему, разбор кардему. Леки арзон кардем. Машина арзон кардем, гирифтем. Моям довольни. Одаме ки хаridam, заказчикам довольни. Хайнам хеле бачаҳо, тамошобинон. Касе ки нигоҳ дора, подписатсия кунен, лайк монен. Кадомедам мошин дар кор шид, атаи комментар нависен, номерои WhatsApp мамондагиён. Кадомедам мошин дар кор шид, нависен. Инҷа мерем, мебинем, арзон мекунем, рӯитон мекунем. Видео ҳамаша нишонтон метем пешакӣ. Маъқул шид, мошина мехарӣ, рӯит мекунем тамом. Дига лишний гап гаро намезанем. Ин чиста по факту. Так чизи дар кор шид, нависен. Иншоаллоҳ ай даст мондия. Рафтам мебинем, ҳал мекунем. Хай бародарон, ҳаматон дар давай. Бо ҳам тарафҳо дар ин тарош. Мо ҳами Дубай да дига рӯз кардагӣ. Ҷои мо ҳамин ҷое. Хона омадем хай. Немҷози пешин шидагай. Пешина да инами масҷидак мехонему. Мерем хона. Я бича мекунем. Хобам мезанем. Бо иншоаллоҳ 3 соат 4 соат баъд ай пишти кор мешавад.